салом алейкум шербачако дурумадан барвар як классакора бизанем шербачако касе ки неми ҳоза ин бози билет мехара шербачако ина мошина зад як мошинига болошта падаркай касе ки бисёр комментар менависаву падилица мекуна шербачако 50 нафар соҳиби телефон мешин занак багажа букшо шербача ида занак дар кор нестай ҳам хел мекунӣ багаж хадиш ҳуй мешава ира шербача багажа айдурун хирча ҳуй мекуна хирчара дидесена 5 рӯз вақт дорем 5 рӯз пас рӯйхат мебурои алакай иншоалло ба наздики финал шай хуб 5 рӯз вақт дорем ҳами бози чил мошина духонага касе ки билет мехара чека дар WhatsApp рӯй мекана номтона менависем билетакатон рафтан мегира шербачако хош давом ами видео мебуроя 5 рӯз вақт дорем ами чектон то 5 рӯза боша шербачако ин ами мошина заден як тайдига мошини Opel бо болоса падаркатон мекунем шербачако насибтон кунам 40 та мошин дата хона нарх билет 8 сомон номерои WhatsApp 885 80 80 80 дамҷа бинависен любой маълумота мегирем мошинча хеле бомбай бадай шербачако ниё кинен хуб дата электромобил хито медонен ки и бо шоҳоҷоиза мақсад бо хона ма ира обзор кайсам ира полни обзор мекунем бо далши бо дига мошинро хай хутам бо бидурем каналда бибинен шербачако мошинча беҳад мошинчаи хубай шербачако мошинча гизалай бадай Toyota яъне шербачако экономичный гибрид меган ира бо гибридиш будай шербачако ки мақсад тез ҳай накини остай кини вообще кам расход дора шербачако 1 сола ҳуҷҷат 1 сола бигем танировка дора 1 сола документ дора ҳамаш қонун қоидаш кати номерош кати ҳамаш қонун қоида шербачако форатоно шербачако медурен такси кор мекунен форатоно просто ҳам хел мегардем мошинчаи хеле простой нест хитон медонен хуб дар бози Camry аст Opel астай Nissan астай шербачако BMW ҳастай як алай дига мошина шербачако хак насиби каса чизе ки боша касе ки ай бози ма мегире шербачако хайр гуфта бигинен илтимос мекунам ҳаматона хайр гуфта бигинен ҳаракат кунен немхе мошинчо насибтон кунаш шербачако мошинчо насибтон кунен хайр ки мошинчои мара мебинед хитон ҳама мошинчои хуб оштон шава и шербачаки мошинча беҳад мошинчаи хубай и вообще гизалай бадай ниё кинен ҳамаш фулай полни камера дора багаж ҳам шербачако мақсад вообще хами бе пунд ҳуй мешава мақсад покадам хел мекини ҳуй мешава ҳамаш қонун қоидаш кардем фақат амин калчи дар кисатон боша ҳам багаж ҳам хел мекини ҳуй мешава тамом мошинча қайне полни мошинча хубай вообще мошинча пачкай хеле пачкай вақте ай ҳамун тарафи усо граница гузаштаг исуд прямой дар як одам асад растамош кашидагиш тамом дига ягон ном ягон кас дига данестай рост амо ай хитои гузаш омад дасти мадай шебачка дига ҳеч ки ҳай кардаги нестай фақат худам ҳай кардисамшам аки мақсад шогиро кам ҳай мекунад просто аки рост дасти мада қалдага худо нигабон ҳаракат кунем тесарак шуктара бигирем бо мегум касе ки ҳамҷоз гирифтестай 5 рӯз вақт дорем давоми 5 рӯзда касе ки чипта мегира ина мошинчара зад як тай дига мошинига болоша падаркай бо як тай дига болоша падаркай худо нигабонтон дар пана аллоҳ бошем шербачако лайкакоро бизанед касе ки айбози ма мегира илтимос хайр гуфта бигирен касе ки бурд кард дар ҳаққи мо шумо дуо мекунем худо нигабон